тамошобинони азиз, дар ин ҷо бошад ман якчанд дархости шуморо ба навор гирифтагӣ ҳастам. И аввалин дархосте буд ки амихе подносҳоро ба навор гиред чансмияи корвонда дӯстони азиз дар охир ряди ҳафтум дарвоза тарафи оптовӣ амихе подносҳо ҳастай. нархҳои вай чуркунҷое ки буданд ва ё 75 65 95 ана ино бошад ай 15 сомон то 45 сомона фурӯхта мешава. марҳамат, агар тонед биёед, шахсан мисол бисёр ба ман менависанд ки ҳами чизора ба мо гап занед, мо бо нархҳошон шинос шавем, мисол бинем ки чанд сумай чӣ хелай. Дар як комментария нависиянд ки шумо видео кардед доставка накунеди чизора чӣ фоида. дӯстони азиз, ман танҳо барои ӯ видео намекунам ки шумо харед. канали мо ҳама чиро шумо да нишон додану шинос кардан, ақаллан мисол шумо нанамун нархҳоро камакак донед. хулосам хе иҷада бошад ҳафтум дарвоза тарафи мираж, тарафи тиллобозор, ҳафтум дарвоза якум ряда. намхе шапкои ангоркаву шапкачои амхел духтаронаву бачагона мефурӯшанд. бисёр вақт пурсида буданд ки амхели шапкаҳоро нархоша гап занед. ино ай 20 сомон сар мешидай то 55 65 сомона нархшон. аз ҳама қиматаш амқадар. иҷада ҳар хелай байнишда мисол 35 сомон аст, 30 сомона аст, 50 сомона ҳаст. дар ҷа хе умумӣ карда мутафаҳмондан ки аз ҳама арзонаш ва аз ҳама қиматаш чанд меистад. бинед, барои кӯдако, барои то анами синфҳои 10-11 барои духтаро, баъд поён да бо ҳастай барои писаро, мисол шапкои сиёҳои аднатони. иҷада вай ҳаст, галстук ҳастай, ҳам кӯдакӣ ҳам калонӣ. кӯдакиҳо аз 4.5 сомон сар мешава ва аз ҳама қиматаш мисол калонора то ҳами 50 сомон. галстука аз ҳама қиматаш арзонаш аз 15 сомон сар мешава. ина шапкачора бинед, ина поён да сиёҳош ҳастай, инами ғавсако ҳастай. ина баъд инчунин шарф ҳастай. шарфҳои зимистона аз 20 сомон сар мешавад то 50 сомона нархаш. инош туркия. ана шапкаҳои сиёҳа бинед, ина бо барои калонтарако метавонед ки харидорӣ намоед. инам хел и дархостои подписчико буд. ина кожани перчатко аз 40 сомон то 50 сомона. дӯстони азиз, и дархостои шумо буд. иншаллоҳ ки дигар дархостторам ба назар гирифтагиям ва якта ба якта видео кардам. хе кӯтоҳ ҳам бошад ба шумо партофтан мегирем ки донед нархоша.